мавсими 34-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи олӣ расман оғоз шуд. Дар бозии марказӣ дастаҳои Истиқлоли шаҳри Душанбе ва Хуҷанди шаҳри Хуҷанд рӯбарӯ мешаванд. Бо мувофиқаи Лигаи олии Тоҷикистон ва дастаҳо ҳамаи бозиҳои даври аввали чемпионат дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор мегарданд, зеро дигар варзишгоҳҳо барои қабули бозиҳо омода нестанд. Классикои футболи тоҷик оғоз ёфт. Дар ин дидор, ки дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор шуд, қаҳрамони феълии Истиқлоли Душанбе бо ҳисоби 1-0 бар Хуҷанди Хуҷанд пирӯз гардид. Голи ягонаро ҳамлагари маъруфи дастаи пойтахт Манучеҳр Ҷалилов дар дақиқаи 6-уми бозӣ ба самар расонд. Ин гол натиҷаи ҳамлаи зебои дастаи Истиқлол буд, ки бо якчанд пасҳои дақиқ ва ҳамкории хуби бозигарон, Ҷалилов, ки дар дохили ҷаримагоҳ қарор дошт, тӯбро бо зарбаи қавӣ ба гӯшаи дарвоза равон кард ва дарвозабони Хуҷанд натавонист монеъ шавад. Пас аз гол Хуҷанд кӯшишҳои зиёде барои баробар кардани ҳисоб анҷом дод. Бо вуҷуди фишори зиёд ва эҷоди якчанд ҳолатҳои хатарнок, муҳофизати муназзами Истиқлол ва бозии аълои дарвозабонаш имкон надод, ки дастаи Хуҷанд ба ҳадафи хеш расад. Дар нимаи дуюми бозӣ ҳар ду даста талошҳои худро идома доданд. Истиқлол мекӯшид, ки ҳисоби бозиро нигоҳ дорад ва Хуҷанд барои натиҷаи мусовӣ мубориза мебурд. Бо вуҷуди талошҳои ҳар ду ҷониб ҳисоб тағйир наёфт ва бозӣ бо натиҷаи 1-0 ба анҷом расид. Ба ин пирӯзӣ Истиқлол мавсими навро бо 3 хол оғоз намуд ва нишон дод, ки онҳо омодаанд, ки унвони чемпиониро ҳимоя кунанд. мавсими навбатии чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи олӣ дар қиёс ба солҳои пеш як моҳ барвақттар шурӯъ шуд. бо сабаби сард будани вазъи боду ҳаво ва омода набудани майдонҳо, тамоми рақобатҳои даври якуми ин мусобиқа дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе баргузор мешаванд. дидори дастаҳои ҳосилоти ноҳияи Фархор ва клуби марказии варзиш Артиш ба рақобатҳои мавсими 34-уми чемпионати кишвар оғози расмӣ мебахшад. ба таври анъанавӣ дар бозии ифтитоҳии мавсим бо иштироки сарвони ҳар ду тим парчами кишвар дар варзишгоҳ баланд бардошта шуда суруди миллӣ садо дод. аз оғози бозии дастаҳо рақобати ҳуҷумкорро ба маърази тамошо гузоштанд. дар дақиқаи 9 довари марказ барои дар дохили ҷаримагоҳ бо даст бозӣ кардан самти дарвозаи ҳосилот пеналти таъин намуд, аммо Гулмуроди Саъдулло баъди тамошои наворҳои такрорӣ қарори баровардаи худро тағйир дод. дар чунин ҳолатҳо фаъолияти вар бисёр ҳам муҳим буда сар задани ҳолатҳои баҳсбарангезро аз миён мебарад. ҷои таъкид аст, ки қабл аз оғози чемпионат як қатор аз дастаҳои кишвари мо хориҷ аз кишвар тамринҳои дастаҷамъиро ба роҳ монданд. аз ҷумла клуби марказии варзиш Артиш низ дар кишвари Ӯзбекистон марҳилаи омодагиро паси сар намуда буд. нимаи якуми рақобат бидуни задани гол хатм шуд. дар қисми дуюм мухлисон шоҳиди аввалин гол дар мавсими 2025 Лигаи олии мамлакат шуданд. дар дақиқаи 57 легионери артишиҳо Ҷулиус Кваси хати дарвозаи Иброҳим Исмоиловро рахна карда ҳисобро боз намуд. баъди 11 дақиқа артишиҳо аз голи дуюми худ дар ин дидор таҷлил намуданд. Шаҳбоз Ҳабибов аз як фурсати муносиб ба задани гол муваффақ гардид. вақти асосӣ бо ду голи беҷавоби шогирдони Шамсиддин Қосимов ба поён расид. дар дақиқаи 3-юми изофӣ бозигари ҳосилот Азизбек Султонов голи нахустини тимашро дар чемпионати навбатии Лигаи олии кишвар ба қайд гирифт. дидори дастаҳо 2-1 ба фоидаи клуби марказии варзиш Артиш ҷамъбаст шуд. میتونه سببای زیادی داشته باشه، اما از نظر فنی، از نظر بازیکن، از نظر کار، تمرین هیچ مشکلی ما نداشتیم. درسته ما در هفته آخر نتونستیم کامل تمرین کنیم بابت شرایط میدان و اینا، ولیکن این شرایط برای همه تیم‌ها بود. این هم میتونه تاثیر داشته باشه. اما در جریان بازی امروز برای من عجیب‌تر از باخت اینکه چرا تیم ما امروز خیلی بد بازی کرد. این برای من سواله، باید دنبال جوابش باشم بعد از بازی. متاسفانه همه بازیکن‌ها، چه اونهایی که بد فرستادیم چه اونهایی که ضعیف بودن، متاسفانه خیلی ضعیف عمل کردن. شاید این باخت برای ما در هفته اول بهتر بود که ما بچه مقدار بیدار بشن. بعد از قسم اول ما با اونها هم صحبت شدیم، چیکار باید کردنشون رو با اونها فهموندیم. قسم دیوم با پرگی از وظیفه داده ما برآمدن و به غلبه نایل گشتیم. تشکر زیاد به بازیگرانی که زحمت آنها در میدان بسیارتر است. به همه آنها یک بار دیگر تشکر می‌کنم.